барои омода намудани футболбозони кишвар ба мусобиқаҳои дар пеш истода Федератсияи футболи Тоҷикистон бозиҳои дӯстонаи санҷиширо ташкил мекунад ки ин раванд дар футболи муосир яке аз роҳҳои хуби тайёрии бозингарон маҳсуб мешавад. Бо ҳамин мақсад дар шаҳри Хуҷанд ду бозии дӯстонаи наврастони то 16 солаи мамлакат бо ҳамсолонашон аз Узбекистон дӯр гардид. Дар вохӯри дуюми дастаҳо ки дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон сурат гирифт, дар дақиқаҳои аввали қисми якум футболбозони ӯзбекистонӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. Ин голро Шаҳзод Акрамов ба самар расонид. Пеш аз ба танаффус баромадан футболбозони тоҷик таносубро барқарор намуданд. Бозингари ҳайати наврастони мо Хуршед Давлатзодаро меҳмонон дар назди ҷаримагӯҳ аз пой афтониданд ки довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. Дар задани ин гол худи Хуршед Давлатзода иштибоҳ накард. ҳамин тариқ қисми аввал бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. Дардаҳаи қисми дуюми рақобат футболбозони навраси Ӯзбекистон ба задани голи дуюм мушарраф шуданд. Бозингари рақами 20-уми ин тим Асадбек Беглархонов муаллифи голи ғалаба овар шуд. ҳамин тариқ бозии мазкур бо натиҷаи 2-0 ба фоидаи наврасони Ӯзбекистон ба поён расид. хотиррасон мекунем ки шогирдони Аҳлиддин Турдиев дар бозии аввали дӯстона бо ҳисоби 1-0 дастболо шуда буданд. ин вохӯриҳо барои наврастони то 16 солаи мамлакат як марҳилаи омодагӣ ба чемпионати Осиё ки ба соли 2021 гузаронида шуд ба ҳисоб меравад.